дар Ӯзбекистон мансабдори баландпояи вазорати корҳои дохилӣ кушта шуд. Тоҷикистон барои маблағгузории роғун манбаъҳои наверо ҷустуҷӯ менамояд. Дар Тоҷикистон ба кодекси ҷиноӣ ислоҳотҳо дароварда шуд. Дар Ӯзбекистон сардори яке аз шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ Дилшод Акрамов дар отоқи кории худ кушта шуд. Дар ин хусус рӯзи якшанбе нашрияи интернетии маҳаллӣ news.uz хабар дод. Тибқи иттилои нашрия, ҳодисаи мазкур бегоҳии рӯзи шанбе ба вуқӯъ пайвастааст. Акрамов бо захмҳои кордӣ дар отоқи кори бинои шӯъбаи полис ёфт гардид. Маълум аст, ки ҳодисаи мазкур худкушӣ нест ва аз рӯи ҳодиса тафтишот шурӯъ гардид. Иттилоъ медиҳад нашрияи news.uz. Дилшод Акрамов мансаби сардори сарраёсати хадамоти патрулии дидбонӣ ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятии вазорати корҳои дохилии Ӯзбекистонро бар ӯҳда дошт, ки аз аввалҳои моҳи июли соли ҷорӣ ӯ ба ин мансаб таъин гардидааст. То ба ин дам ӯ шӯъбаи профилактикаи ҳуқуқ вайронкунӣ сарраёсати корҳои дохилии шаҳри Тошкандро идора мекард. Тибқи иттилои норасмии истифодабарандагони ӯзбек забони Facebook, дар замони идоракунии шӯъбаи профилактикаи ҳуқуқ вайронкунӣ сарраёсати корҳои дохилии шаҳри Тошканд, ӯ нисбати диндорон дар бофтани парвандаҳои ҷиноӣ фаъолона иштирок меварзид ва дар маҳв шудани тақдирҳои зиёде алоқаи бевосита дорад. Яна ҷиноӣ иш қозғаб 221 статсия бериб, 3 йилу 10 кунга яна қамоқ ҷазоси белгилашди. Дар конфронси санаи 3 август баргузор гардида, вазири молияи Тоҷикистон Файзиддин Қаҳорзода ба хабарнигорон иттило дод, ки ҳукумат кишварҳои нави қарздиҳандаро омӯхта истодааст, то ин ки барои ба итмом расонидани сохтмони нерӯгоҳи барқии овии Роғун маблағ ҷалб карда шавад. Зиёда аз 4 миллиард доллари амрикоӣ барои ба гуфтаи ном бурда, айни замон аз 500 миллион доллар маблағи пештар ҷамъ шуда аз ҳисоби фурӯши евробондҳо пай дар пай барои амалигардонии нақша истифода бурда мешавад. Мо имрӯз бо дигар созмонҳои ҷаҳонӣ ҳам барои ҷалби маблағҳои имтиёзнок қисми дигари маблағ то охири соли ҷорӣ гузаронидан дар назар дошта шудааст. Барои амалигардонии нақшаи мазкур зиёда аз 4 миллиард доллар лозим мебошад. Евробондҳо бошад ба маблағи 500 миллион доллар фурӯхта шудааст, вале хизматрасониҳои коғазҳои қиматбаҳо хароҷотҳои муайянеро талаб менамояд. Барои амалигардонии мақсади зерин, ҷалб намудани сармоя лозим аст. Бинобар ин, моделҳои қарз, ки маблағгузорон таклиф доранд, аз ҷониби ҳукумат дар ҳолати омӯзиш қарор дорад, қайд намуд вазир. Ба кор даровардани агрегати 1-уми нерӯгоҳи барқии оби Роғун моҳи ноябри соли 2018 ба нақша гирифта шудааст, ки инро раис ҷумҳур Раҳмон якчанд маротиба дар баромадҳои худ қайд намуд. Ба кор даровардани агрегати 2-ум бошад, моҳи апрели соли 2019 ба нақша гирифта шудааст. Якчанд мутахассисон бар он ақидаанд, ки агар Тоҷикистон 2 турбини нерӯгоҳи барқии оби Роғунро ба кор дарорад, онҳо дар ҳолати бекорӣ фаъолият мекунанд. Таъмин намудани кишварҳои Покистон ва Ҳиндустон бо қувваи барқи Тоҷик аз гузаргоҳи Афғонистон бо ҳаҷми калон пас аз ба кор даровардани хатти баландшиддати интиқоли барқ, ки ба нақшаи минтақавии КАСА 1000, инчунин якчанд объектҳои инфрасохтори қувваи барқӣ дохил мешавад, мумкин мегардад. Ҳоло бошад сохтмони чунин хат шурӯъ нагардидааст. Супоридашавии хатти интиқоли қувваи барқ дар соли 2022 ба нақша гирифта шудааст. Мутахассис оид ба кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Шарқи Миёна, Александр Князев, дар муҳосиба бо Вестник Кавказа изҳор намуд, ки ба нақшаи КАСА 1000 суолҳои бисёр мавҷуд аст, ки бо тези ҳал намегардад. КАСА 1000 лоиҳаест, ки аз гузаронидани хатти қувваи барқ аз кишварҳои Қирғизистон ва Тоҷикистон ба кишварҳои Афғонистон, Покистон ва Ҳиндустон ташкил шуда, пешниҳодкунанда ва пешбарандаи он Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад. Барои эълони лоиҳаи мазкур амрикоиҳо якчанд миллион доллар сарф намуданд. Дар асл барои лоиҳаи мазкур ин маблағ нокифоягӣ мекунад, зеро худи лоиҳа бениҳоят гаронбаҳо мебошад.
барои сохтмони якчанд хатти интиқоли қувваи барқ, инфрасохтори фосилавӣ барои кашонидани қувваи барқи зиёдатӣ ба Афғонистон, Покистон ва Ҳиндустон маблағи зиёдеро талаб менамояд. Ҳамаи давлатҳои зикршуда дар лоиҳаи мазкур иштирок намеварзанд. Танҳо дар Тоҷикистон ва Қирғизистон якчанд объектҳо аз ҳисоби маблағҳои грантии ташкилотҳои гуногун сохта шудааст. Сухан дар бораи стансияҳои хурди участкаҳои хатти интиқоли қувваи барқ рафта истодааст. Вале дар Қирғизистон ва Тоҷикистон хатари ҷиддии норасии қувваи барқ дар мавсими зимистона вуҷуд дорад. Душанбе ваъда медиҳад, ки тирамоҳи соли ҷорӣ агрегати якуми нерӯгоҳи барқи оби Роғунро ба кор медарорад. Вале муаммо оиди идома додани сохтмон ба пуррагӣ ҳал нашудааст, гуфт Князев. Манам қарзи берунаи моқияки қарзое ки Эмомалӣ Раҳмон дар оварда шудани лоиҳаи ислоҳотҳо ба Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди сахт намудани ҷазо барои даъвати оммавӣ ба терроризм дар интернет, сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ тасдиқ кард. Барои пешгирии истифодаи интернет бо мақсадҳои террористӣ ва экстремистӣ ислоҳотҳои мазкур ками пеш аз ҷониби палатаи поини парлумон қабул гардида, аз ҷониби палатаи болои парлумони Тоҷикистон тасдиқ гардид. Дар ин хусус санаи 4 август хадамоти матбуотии раис ҷумҳур иттилоъ дод. Тибқи ислоҳотҳои нав барои даъвати оммавӣ ба фаъолияти террористӣ ва сафедкунии терроризм бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 10 то 15 сол ҷазо таъин гардидааст. Ана бо ҳоли сари суша ҳама коро сохта кардяна фармоиши коро бояд ки натрма кунам. Се чор соли охир дар Тоҷикистон барои лайк ва репост намудан дар сомонаҳои иҷтимоӣ якчанд шаҳрвандони кишвар ба муҳлатҳои тӯлонӣ маҳкум гардиданд. Бо вуҷуди ин, тоҷикистониёни бо илтифот ба худсарии ҳукумат нисбати сокинони кишвар карда истода хомӯш нестанд. Бояд қайд намуд, ки сомонаҳои иҷтимоӣ ягона манбаист, ки сокинони Тоҷикистон аз он маълумотҳои объективиро дастрас менамоянд ва паҳн мекунанд. Дар натиҷа аз озодӣ маҳрум мешаванд. Иштироки шаҳрвандон дар задухурдҳои мусаллаҳона дар ҳайати ташкилотҳои террористӣ 5 маротиба кам гардид. Ёдрас мекунем, ки ҳолатҳои даровардани ислоҳотҳои мазкур ба Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон якумин бор нест. Тӯли 10 солаҳо аст, ки аз тарафи режим ба Кодекси ҷиноӣ иловаҳои гуногун нисбати мубориза алайҳи гӯё терроризму экстремизм дароварда мешавад ва барои хадамоти махсус имконияти васеъ барои шарҳ намудани нормаҳои қонун, дар решакан намудани дигарандешӣ ва пешгирии сади роҳи бедории исломӣ шароитҳои фароҳам пайдо мегардонад. Қад намудани истифодаи системаи инжен чихеле ки шумо оз навака гуфтед?